дар Барселона чӣ рух дода истодааст? Даста тайёр аст қариб ҳамаи бозингаронашро фурӯшад. Гардиши ногаҳонӣ дар трансфери Барои дар куҷо карьераи худро бозингари аргентинӣ давом медиҳад. Ин ва дигар хабарҳо дар барномаи имрӯза. Ба ҳама салом дӯстон, шумо қарор доред дар канали Спортстg. Аз шумо лайк ва обуна шудан дар канал аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Дар ягон ҷо баъз зур шинед, мо бошад сар мекунем. Ин аллакай дар ҳадди девонагӣ мебошад. Аз ҳама аҷибаш он аст, ки дар ин бора ESPN хабар медиҳад. Ин бино ҷиддӣ мебошад ва ҳар хел овозҳоро намебарорад. Гӯш кунед, Барселона аз сабаби бурҳони молиявӣ тайёр аст ҳамаи футболбозонашро фурӯшад ба ғайр аз 3 тоаш. Инҳо Лео Месси, Френки де Йонг ва Тер Штеген. Не, ин маънои онро надорад, ки танҳо ҳар сеи онҳо дар даста бозӣ мекунанд. Ин маънои онро дорад, ки танҳо ин се футболбоз дар бозори трансферӣ гузошта намешаванд. Або дигарон бошад даста тайёр аст ҷудо шавад, агар барои онҳо пули хуб пешниҳод кунанд. Агар ба воситаҳои ахбори оммавӣ бовар кунем, то Барса дар ин трансфери тобистона пули кам сарф хоҳад кард. Барои ҳамин бисёр аз трансферҳо ба ивазкунии бозингарон хоҳад гузашт. Масалан, Гризманро бо Мартинес, чӣ хеле ки пеш сомонаҳо хабар дод буданд. Дар омади гап, Мартинес то ҳол нақшаи асосии Барса дар трансфери тобистона мебошад. Мехоҳам боз қайд кунам, ки ба хабари ҳамон ESPN даста тайёр аст аз Барселона бе бозингаронро ба якум даста барорад. Ин ба фикрам хабари хуш аст барои мухлисони Барселона. Барои он ки бисёриҳо мехоҳанд аз академияи машҳури онҳо футболбозон дар дастаи аввал бисёр бозӣ кунанд. Хеле оҷиб аст, ки ин таърих чӣ хел анҷом меёбад, дар даста кӣ мемонад ва кӣ не. оне ки Барса ҳаяташро пурра иваз мекунад, ман боварӣ надорам, лекин эҳтимоли зиёд аст, ки дастаро бисёри футболбозон тарк мекунад. Биёед кам тараки дигар дар бораи Барселона суҳбат кунем, аниқтараш дар бораи бозингарони академияи ӯ. Чӣ хеле ки бинои The Telegraph хабар медиҳад, Аякси амстердамӣ тайёр аст бо дарвозабони худ Андрей Онана ҷудо шавад ва мехоҳад аз трансфери ӯ на кам аз 40 миллион евро кор кунад. Нигоҳ накарда ба оне ки шартномаи Онана баъди 2 мавсим ба анҷом мерасад, ба ӯ якчанд топ дастаҳо ҳавасманданд. Дар Аякс мефаҳманд, ки дарвозабони камеруниро дошта наметавонанд, барои ҳамин даста дарав нархи трансфери ӯро ба ҳама эълон кард. оне ки Онана ва якчанд бозингарони Аякс ин тобистон дастаашонро тарк мекунанд, ман шубҳа надорам. Ин даста заводи баровардани топ футболбозонро дорад ва ҳамин тавр Аякс аз фурӯши бозингаронаш пули хуб кор мекунад. Пешакӣ воситаҳои ахбори оммавӣ наиста буданд, ки ба Онана Челси довталаб аст, ки онҳо ивазшавандаи Кепа Арисабалагаро гуфта истоданд. Дар маҷмӯъ мебинем, ки Онана дар куҷо карьераашро давом медиҳад. айни ҳол ки футбол хуб аст, ширкати Adinxbet бозиҳои виртуалиро ба бозингарон пешниҳод доранд. Ба ссилка комментария буда даромада бо промокоди TAJFUT дар аввалин пардохтатон соҳиби $100 шавед. имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. Чӣ хеле ки Тута Спорт хабар медиҳад, Барои метавонад ба Атлетико Мадрид гузарад. Бозингари аргентинӣ бояд дар даста Диего Костаро иваз намояд, ки эҳтимоли зиёд аст дар трансфери тобистона ӯ дастаашро иваз менамояд. Ҳамчунин сомона қайд мекунад, ки ба Мауро шахсан Диего Симеоне ҳавасманд аст. Ба ғайр аз ин дар бораи трансфери ӯ бо ҳамсари Икарди Ванда Нара гуфтушунид кардааст. мо ба хотир мерасонем, ки Интер тайёр аст нархи трансфери Икардиро паст кунад аз сабаби бурҳони молиявӣ, ки дар футбол рух дода истодааст. аз ҳамин ҳолат мехоҳад ПСЖ истифода барад. худ Икарди хоҳиши истодан дар Парижро надорад ва мехоҳад тезтарак ба Италия баргардад. оё варианти гузаштан ба Атлетико ба ӯ писанд аст ё не, савол боқӣ мемонад. ҳардуи онҳо бо Симеоне аз Аргентина мебошанд ва боварӣ дорам, ки забони якдигарро меёбанд. намехоҳам дури бад равам. кори ман ин расонидани хабарҳои тару тоза ба шумо мебошад. ба хабари Экспресс, Пьер-Эмерик Абамеянг дархост барои трансфер пешниҳод кард. бозингари габониро ба ҳар даста пайваст мекунам ва ҳамин чиз ӯро маҷбур кард, ки ин қарорро барорад. мо хотиррасон мекунем, ки шартномаи Пьер баъди як мавсим ба анҷом мерасад ва хоҳиши дароз карданро надорад. сериали дароз кардани созишнома бо Арсенал аз зимистон давом дорад ва онҳо якчанд маротиба дар як миз шишта суҳбат карданд, аммо ба ягон қарори дуруст наомаданд ва боварӣ дорам, ки айни ҳол низ вазъият дигар нашудааст. агар ба воситаҳои ахбори оммавӣ бовар кунем, то ба ӯ Реал диққат нигоҳ дорад. ҳамчунин Манчестер Юнайтед ба ӯ ҳавасманд аст. дар он девҳои сурх ба ҳама назар доранд, зеро ин ки як чиз аст чӣ мехоҳад Сулшер ва худ даста ва чизи дигар он аст, ки кадом бозингарон айни замон дастрасанд. гарчанде Абамеянг ба девҳои сурх халал намерасонад ва фикр дорам, ки бисёр мухлисони МЮ бо мо розӣ мешаванд. умуман ин метавонад як анъана байни ин ду даста шавад. ҳақиқат барои Арсенал писандида нест. дар охири солҳои МЮ лидерони ин дастаро ба худ мегирад. Ван Перси, Санчес. акнун вақти Пьер омадааст. бозингари габониро фаҳмида мешавад,
мешавад. Ӯ ҷавон нест ва бо Арсенал ӯ барои трофеиҳои калон мубориза бурда наметавонад. Барои ҳамин мумкин Ван Перси ва Санчес дар вақташ Арсеналро бо Манчестер Юнайтед иваз карданд. Дар маҷмӯъ зинда бошем, ҳама чизро хоҳем дид. ба ҳамин видео имрӯза тамом. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набарор. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.